дар шаҳри Исфара дар доираи ташаббуси Нури Рӯшноӣ дар Тоҷикистон ва лоиҳаи барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид вусъатдеҳии ҳуқуқ ва имкониятҳои иқтисодии занону духтарон тавассути тақвият ва иқтидор дастгирии техникии онҳо дар ноҳияҳои мақсаднок аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии Мир Маркази имкониятбари рушд мизи мудаввар баргузор гардид. Мақсади мизи мудаввар ин натиҷагарии чорабиниҳои лоиҳавӣ аз ҷониби ташкилот баргузор шуда дар самти дастгирии занон дар баланд бардоштани донишҳои соҳибкорӣ ва малакаҳои занону духтарони ба зӯроварӣ дучор шуда ва аз оилаҳои осибпазир дар минтақаҳои мақсаднок вилояти Хатлон, ноҳияи Восӣ ва Ёвон, вилояти Суғд, шаҳри Исфара ва ноҳияи Боҷон Ғафуров, ноҳияи Тобиаи Ҷумҳурӣ, шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рӯдаки арзёбӣ гардид. чорабиниҳои омӯзишӣ ки дар он занон духтарон аз 6 минтақа иштирок доштанд. Дар умум 150 нафар занон духтарон иштирок карданд ки дар якчанд давраи омӯзишӣ иштирок карда дар охир аз ҳамин 150 нафар 58 нафар биз нақшаҳои худро ба лоиҳа пешниҳод карданд. дар доираи лоиҳаи ташкилоти ҷамъияти Мир Маркази имкониятбари рушд тасмим гирифтааст ки накам аз 15-20 нафар заноне ки дар чорабиниҳои омӯзиши лоиҳа иштирок доштанду аз оилаҳои осибпазир ҷомеъ мебошанд бо таҷҳизотҳои техникӣ дастгирӣ кунад. мақсади заноне ки дар чорабинии омӯзишӣ иштирок намуданду лоиҳаи худро пешниҳод карданд, ин дар оянда фаъолияти соҳибкории худро оғоз кунанд ё рушд диҳанд. дар мизи мудаввар ки аз натиҷагарии фаъолияти лоиҳа бармеояд, иштирокчиён аз ҷумлаи намояндагони мақомоти ҳиҷояи давлатии шаҳри Исфара, ноҳияи Боҷон Ғафуров, намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятӣ, занони фаъол аз ноҳияҳои зикр гардида, инчунин иштирокчиёни фаъоли лоиҳаи мазкур иштирок доштанд. дар мизи мудаввар аз ҷониби иштирокчиён пешниҳодҳо оиди масъалаҳои паст намудани сатҳи зӯроварӣ дар оила, ҷалби занон дар соҳаи соҳибкорӣ ва ба амсоли инҳо баррасӣ гардиданд. ғайр аз ин мо аз инҳо аз иштирокчиён машваратҳо гирифта истодем ки чӣ хел боз корбарӣ кардан дар кор барои ин ки занону духтарон иштирокашон дар лоиҳаҳои оянда боз ҳам васеътар шавад, занону духтарон аз он имкониятҳое ки ҳастанд истифода баранд ва ҳолати зиндагии худ, шарту шароити зиндагии худро беҳтар кунанду дар оянда зӯроварӣ нисбати занону духтарон камтар шавад. натиҷа дода истодааст, яъне натиҷа аллакай дар он аст ки имрӯз занҳои мо аз ҷамоатҳои деҳоти дурдаст, ҷамоати деҳоти Чоркӯ, Мир Маҳмадовани Мадина соҳиби цехи дӯзандагӣ ва фаъолияти соҳибкории худашро ба роҳ монда истодааст ва имрӯз хушхабар аз он аст ки яке аз деҳаҳои дурдасти назди сарҳадии мо, ҷамоати деҳоти Сурх низ як нафар зан бо кушодани маркази хизматрасонии компютерии таҷҳизот донида шуд ки ин бо дастгирии ташкилоти ҷамъияти Мир мебошад. лоиҳаи мазкур дар доираи ташаббуси Нури Рӯшноӣ дар Тоҷикистон ва дастгирии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид амалӣ карда мешавад. Ташаббуси Нури Рӯшноӣ як шарики глобалӣ ва бисёрсола байни Иттиҳоди Аврупо ва Созмони Милали Муттаҳид аст, то ҳама шаклҳои зӯроварӣ нисбати занон ва духтаронро то соли 2030 аз байн барад. дар лоиҳаи вусъатдеҳии ҳуқуқ ва имкониятҳои иқтисодии занону духтарон тавассути тақвият ва иқтидор дастгирии техникии онҳо дар ноҳияҳои мақсаднок накам аз 150 нафар занону духтарон ба зӯроварӣ дучор шуда ва аз оилаҳои осибпазири вилояти Хатлон, ноҳияҳои Восӣ ва Ёвон, вилояти Суғд, шаҳри Исфара ва ноҳияи Боҷон Ғафуров, ноҳияи Тобиаи Ҷумҳурӣ, шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рӯдаки иштирок доштанд. занону духтароне ки ба зӯроварӣ дучор шуданд ва ё сатҳи зиндагии хуб надоштанд, аз машғулиятҳои лоиҳаи мазкур гузашта сипас лоиҳаҳои худро пешниҳод намуданд ва муваффақтарини онҳо бо таҷҳизотҳои техникӣ сарфароз гардида дар оянда тавонанд фаъолияти соҳибкории худро оғоз ва ё рушд диҳанд. гузориши Саид Мухтор Сайданвар аз шаҳри Исфара барои барномаи иттилоотӣ Хабар.